чунин ранг гирифтани ҳолати ногуворро касе умедвор набуд. даст ба гиребон шудани падарам ва падарарӯзам, сару гардани пурхун ва либосҳои даридаи падарам, фиғони модар ва зану фарзандонам ки шоҳиди ин ҳолат буданд, маро ба як ҳолати рӯҳии ногувор гузошт. намедонистам аз шарму ҳаё дод занам, гирья кунам ва ё ин ки пайвандонамро тасаллӣ диҳам. эҳсос намудам ки сабабгори ин ҳама муноқишаю ҷанҷол ва ин ҳолати нанговар ки байни мардуми деҳа то дер ангуштнамо хоҳад шуд, худи ман ҳастам. баъди ба хона омадан хеле андеша намудам ва бегоҳ қарор додам ки ба назди зану фарзандонам равам. ба қарори қатъӣ омадам ки минбаъд зиндагии мо дигаргуна хоҳад шуд.